Дар натиҷаи амалҳои ваҳшатангезу даҳшатбор ва разилонаи террористони наҳзатӣ, фарзандони фарзонаи миллат, ки кишвари маҳбубамонро бо заҳмату машаққатҳои бемисл ба ҷаҳониён муаррифӣ карданд, ба таври ваҳшиёна ба қатл расонида шуданд, ки бо шуниданаш ҳар инсон ангушти ҳайрат мегазад ва аз он афсӯс мехӯрад, ки дар байни ин миллати кӯҳанбунёд ва ин ватани азизамон ҳамин гуна ноҷавонмардон, нотавонбинон, ҳасудхӯрон, аҳримансиратон ва кажрумпешагон ҳам мавҷуданд. Чунки ҳеҷ як инсони пасттарину ноогоҳ ва камақлу бефаросат ҳам ба миллату меҳани хеш чунин бадкирдорӣ, хиёнаткорӣ, душманӣ ва ноҷавонмардиро раво намебинад. Вале нисбат ба мардуми кишвари мо экстремистону террористони наҳзатӣ тавонистанд, ки чунин амалҳои зишт ва кирдорҳои разилонаро анҷом диҳанд. Имрӯз зарур ва ногузир аст, ки то аҳли ҷомеа дарк намоянд, ки беш аз 100 нафар донишмандон, фарҳангиён, рӯзноманигорон ва дигар шахсиятҳои соҳибноми меҳанро маҳз бо дастури ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ ба қатл расонида буданд. Санаду далелҳои собитшуда аз он шаҳодат медиҳад, ки куштори сиёсатмадорону олимон ва фарҳангиёну рӯзноманигорони шинохта кори дасти наҳзатиёни террорист аст. Аз ҷумла Муҳаммад Осимӣ, Минҳоҷи Ғуломов, Юсуф Исоқӣ, Сайф Афардӣ, Моёншо Назаршоев, Караматло Қурбонов, Отахон Латифӣ, Муҳиддин Олимпур, Хушбахт Ҳайдаршоҳ, Ҷумъахон Ҳотамӣ, Муродло Шерализода, Сафаралӣ Кенҷаев, Карим Юлдошев, Нурулло Ҳувайдлоев, Сергей Ситковский, Мунавваршо Назриев, Сайфиддин Сангов, Виктор Никулин ва дигарон аз ҷониби намояндагону пайравони ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ бо дастуру ҳидоятҳои хадамоти махсуси кишвари ба мардуми тоҷик маълум амалӣ шудааст.